Лимон намехарӣ? Чиба намехарӣ? Салом алайкум. Апа, бахшиш, лимон намехарӣ? Ёки 10 сума лимонат метудад. Мегам бара кор кай, мара пӯзмалай. Апа, лимон мехарӣ? Бояд ту бихарӣ, бра. Салом алайкум, бародар. Ҳуҷҷатот буд, чидае мехоҳӣ, ки граница бизгарӣ? Пас компанияи мо барои шумо. Хати сарҳад Москва ва Қазоқистон. Номерои чӣ хеле ки шумо дидесте, номерои акаи Муҳаммадалиай. Занг биза, суҳбат бикӣ, айнои мо чақчақ ки ягон сом арзонаш мекунад. Бошӣ. Audio Jungle. Салом алайкум, бародаро. Мо қатъи бародар Муманчо як хулосае да омадем, ки Дуюм қисми барнома кунем. Дуюм қисми барномаро кунем ва ҳозир шавай мо фикр ақидамон да як чия, ки саҳриш қатӣ лимонфурӯшӣ мерем, ки лимонша қимат мефурӯша, фарқ надора, ки мақсад шинос намефурӯша, бегона намефурӯша. Дальше бошша мебинем. Короче, интизор бишен, дар канал подписаться кунем ва нагуфта намона, ки поён да як ссылкаи Олами варзиш канал, дар бораи пешравиҳои варзишӣ мефаҳмем. Короче, Канали интизор худмонай. бишен, оямай химонай. Лекин мо лимонфурӯшӣ мерем саҳариш қатъи шавози видеоша гирифтагем, барое ки саҳари кору боро ба химонай. Зинда бошен, тамошо мекунем, подписаться, лайкай ҳози мемонем. Намерем, намешинем, мегам бирем бишинем. Мегам бирем бишинем? Ёстал надорам. Апа, бахшиш, лимон намехарӣ? Намехарӣ, на? Апаҷон, бахшиш. Салом алайкум. Бахшиш, ака, лимон намехарӣ? Раҳпул надорам барои он қадар. Ягон кас нахаридест. Лимон намехарӣ? Апаҷон, лимон намехарӣ? Раҳпулӣ надорам, гуфтам пулшо раҳпулӣ кунам. Салом алайкум. Ваалайкум Саломатӣ. ассалом. Хуб, ҳама тинч? Ҳеҷ бачаҳо, я лимон дорам, раҳпулӣ надорам. Бе лимон ика раҳпулӣ. Не, мақсад гап да чия, ки ман талбанда нестам, бепул мондагиам. Телефон меша, ки номераш номити ман патом. Си хат якам. Ба 33 33. Мақсад номеротона тием, ман да шумо Не, не, каса. Не, ма лимона гире, ки ма брат, гап нест. Гап нест. Не, вақта лимона Гап бояд нест, гирифтум брат. ки аки. Мақсад талбандаги ҳисоб наша. Гап нест, брат. Раҳмат калон. Раҳмат. 20 минут исол номля 5 сом. Ана ки нигоҳ, ки чихе мефурӯшанд лимона, додар. Безара ямуш берини. Хуби, радноҷон, хуб, раҳпулӣ надорам, 5 сом наметӣ? Ё ки 10 сума лимонат метудад? Надорӣ? Чима надорӣ, бия? Мардай калон, сум надорӣ? Ранги ма бидай. Оз я бало кадам мефурӯшем. Салом алайкум, тағои. Тағои, раҳпулӣ надорам, 10 сум наметӣ? Хай, агар не, майли, зинда бошем. Мегам бара кор кай, мара пӯзмалай. Рост мега. Апа, лимону мехарӣ? Як дона ахише. Чиба намехарӣ? Салом алайкум, ака. Ака, гулбитаем, раҳпулӣ надорам, лимон харидам, 10 сум наметӣ? Надорам. Надорӣ? Хай, майли, рӯз мегзарам. Кафави, ирӯз мегзарам. Я, короче, ягон фурӯхтан дар кардам. Ака, лимон намехарӣ? Свежий лимон намехарӣ, дода? Ака лимон намехарӣ? Охирон шай. 10 сомона. Мазор гузашта. Ака лимон намехарӣ? Охирон шай, свеже. Лимон мехарем? Ай. Марам папирсан дарах намехарам. Короче, темаи шаҳр тавӣ мекунем. Салом алейкум тағоӣ. Тағои қатъи ҷурам шарт кардагиам, бояд лимон қимат бифурӯшам. Ӯ ҷурам 5 сом фурӯхтагиам, ман мегӯм айва як қимат бифурӯшам, мехарӣ? Ман тағоиҷон. Намехарӣ? Салом алейкум. Тағои мо қатъи бародармо шарт кардагием, бояд лимон қимат бифурӯшам. 6 сомон пули надорем, 2 нафарем, ягон шарафли мо наметем. Мар лимонат метем, беҳуда чи не? Ох, телефон ма чӣ ба мегирӣ? Кепкама бутум намешава? Ба 10 сом метӣ? Одамои бераҳпул. Э, мо амранги шумо бераҳпулием. Охи, амраи ма ворид, шумо ам надонестум? Ба худо, апамите дорӣ, ба худо, чишмот гуфтаиса 10 сом дорӣ. Серьёзно, гӯш кун. Сомон дошта бошем чи? Э, ма ам 1 сом дорам, акунам бародарам 1 сом дорам. Гӯш кун, медонӣ? Оли гӯш кун, апаҷон, оли гапи тура маъқула, гапи ман бояд маъқул шавад. Гӯш кун, қатъи бародарам шарт кардагиам, мо лимон фурӯхтесем, ӯ 5 сом фурӯхт, ман бояд 6 сом бифурӯшимаш. Ё бихарем, ба худо мара ёрдам битен, ку беҳтарин мешавад. Ин видео дар ютуб меброяд, бовар кунед, не ки рӯи шумо наметавад, хираш мекунед. Оқид мекунам. Ба худо модар меоқӣ мекунӣ. Серьёзно, биё бифурӯше. Э, бихареш. Бифурӯшем чиро? Ин ай бародар 2 сом дорам, ман барои ҳамин да ин намефурӯшимаш. Ҳаҷ гап надор, лимон 1 сом. Апаҷон, айфон дорӣ, 9, 6 сом надорӣ? Айфон дорум, тамом шид, шод гузарондум. Э, биё мардак вори номеро тамети шотат мепартом бо, ба худо, 6 намоз ту бихар. Ба худо, зуд даю инам челез даю вилука. Одама намефура, қасам, хӯра одам қасам. Хай на ту да намефура, я панда фурида, чақчақора бичхе рафтса, ё 6 сом да бифурӯшам. 6 сом да бифурӯшиш, ба фурӯхтан чӣ таом хай? Апа, ба худо, я сумкаи калон барои косметика. Намеша 1 сом бикун. Охи, не бародар 2 сомон хариданӣ ай. Хай мада чи ман 1 сомон дорум. Приказ медонӣ чи ай Глистон то сир кама аз ӯ бидавам ба. Ҳа, ҳеҷ гап не, ду каса медавем. Ани қатӣ медавӣ? Дурӯғ мегӯӣ озӣ. Биё шарт надорӣ. Э, биё теманак ба худо холаҷон бихаред. Апаҷон. Момад мара. Моман мурдагӣ хер нагу да хоб медора талхат мекунад. Э, банк дора мебинам. Ина, ина пул дора. Э, нави дора? Ҳа. Э, ба худо истифода чун Чӣ гарани дора? Э, апаҷони ман. Апаҷони ман. Мо пранк шумо дарак дорем. Би пранкотона бахтон. Э, худо курум куна, ма пранк нест, ма просто бояд бихарӣ бирай. Хай майли, ин рӯз мегзарад, тоҷик да тоҷик голи кораш меғалтам. Тоқи ТВ биза да ютуб меброя. Биза хима мебини, ай хандара мебини. Ин тағои маяфт исм надора. Эҷа бия инҷа бихар. Мешава, биза бира ман мефурӯшам. Серьёзно мефурӯшам. Салом алейкум акаҷон. Ака мо инам я шарт кардагем, лимон бояд қимат бифурӯшам, мехарӣ? Чӣ ба? Ҳатто биза бира охи. Бира бира. Ту бо ту оварди лимон. Ба дига бизнес ки бигардам, ин як кон фурӯхтан ай тамом. Боз мемиём. Э бародар, ту мара ки дад мекунӣ мереда. Ин буд лимонфурӯшӣ ва и бародар мо 5 сом фурӯхт, ма 10 сом. Ӯ бародаре ки харидак айма гуфт ки ман ов намехӯрам, ки намехарем, номардӣ нашава, аҷоиботай туғрияй. Хулас ман биридим бозира. Бародарое ки будан унҷо, апоҳу хоҳарое будан, чақчақ кардан, ҳамсӯҳбат шидан, фаҳмидан ки ӯ даф гуфта буде ки номардӣ кард, номардӣ кард, никард, худаш номардӣ кард. Хушрӯ тамошо кунед, мефаҳмед оли мақсад дар дарини мошин буд, намедонад чӣ гапу чап шидагиай. Раҳмат ки лимона хариди мужик ва ёрдам додӣ. Инам хеле барнома аҷоибот мерава. Ҳозир мебинем ки инаи чӣ кор мекуна ахири барномада. Ва мо хулосаеда омадем ки и 15 сомон шид обши. Бародаро додагиян лимон харидан, наметонем мо дар кисамон бизанем иёра. Ягон бародара, ягон одаме ки ниёзманда, ҳозир мебинем кампиракай мусафедай ҳавайда метиемш ва мебинем ки ичхе 4та мошин балони Фаридун Лайфа мошинша мешува. Рафтем бародаро, лайка меҷиқем, обуна мешем. Ҷавоб мекунем, маза нест. Хаймайло ҳеҷ кор намекунам. Як дақиқа барои бародаро дурӯғ. Ҳар ки барои сафар сафар бошад, хали шаҳр як зарб. Бародаро чӣ хеле ки тамошо дорем, ҳама каса гуфтанием ки на барои баллоншӯӣ тайёр шудагия. Акай Фаридун давол ния барое ки баллони мошин шама шуван баланд баланд чақчақ дора ба зарид кадеса на хирсанд эвор сиёкаш ика хирсандае я мошин нашудагиян дарунаш любой чи дошак на ки баллон мешува. Чӣ хеле баллоншӯӣ ин ҳами сатил буда сари ма буда не ту ба ин сатил аз гара мешувӣ ё ин кара на лимон на фарқ надорад чизе мефурӯшем 50 сомон мефурӯшем. Да ки мефурӯшӣ? Рустама занг мезанӣ биёя. Рафтем. Гирифтӣ рафтӣ ман ҳам ёрдамат метим если чо. Ай киштиш? Накиштиш? Накиштиша. Киштиша. Киштиш? Хай рафтем. Рафтем короче. Акай Фаридун хай балон нигоҳ кун балону то. Хай рафтем. Бародаро дидестен и баллонои қариб як о асри 10 шудагиян короче. Ин ай логотипи если чо. Фаҳмидӣ? Любой намуд хок дора, ҳозир сар мекунӣ. Ҳурмат як сана шумида? Ягон чиша намешуд, на ҳурмат, на ҳечи. Да сари ман сатил буд, да бари сатил даромадӣ. Хушрӯ бояд хеле. О. Хулас бародаро шарт намебояд. Мо гуфтем аз ӯ медавай пеши Гулистон то сирка ки и бо варианти хубтар шид. Раҳмат ҳамон бародареда ки мақсад рол мегӯм лимони мара харид. Зинда бошӣ бародар. Хушрӯ бош, хушрӯ братан. Мачалкамон газиши. Вообще ягон бор шудагӣ? Ма чанд бор шудагӣ? Мошин дошта бошам. Мошин бошагӣ бошӣ. Не, чӣ хеле баса, ҳам пацана буроя. Розӣ шавад. Ҳоло ҳамин хамин мағзаҳо ҳамаша ки бобо ой тоза об чош. Как Фаридун лайф на. Бародаро медонем ман барои чи офис то қитира нағз мекунам оварданам. Миём ку дар инҷа мошина мемонам сразу миём бавлоша мешавам ака тез-тез. Ҳар рӯз ҳаминҷа биё хуб аст братан. Айҷа фоида аст ки баллон та мешувам. Ответ накунӣ ман мардӣ. Чӣ гуфтанем бародаро? Баллонора ман чошушт, гап нестай, бародаро гап. Баллонора ман чошушт, бародаро дальше интизор бишен, хуб мешава. И буд барномаи ман чову Фавик. Дофи дига чира бифурӯшен дар комментария бинависен, лайк бимонен да бародаротон, роӣ бикунен, тамошо кунан, роҳат кунан. Зинда бошен ки бо мо ҳастен. Дар канали Токи ТВ подписаться кунен, контентҳои девона мешавад. Бошен, хайр. Audio Jungle.